ассалому алайкум биядагони гиромӣ мухлисони футбол. Дар Осиёи марказӣ Тоҷикистону Ӯзбекистон иди ҳақиқии футбол идома дорад ва нусхаи дуввуми бозиҳои ҷоми Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ мавсум ба кафа дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор ва Олимпӣ ҳамчунин ҷари ҷумҳурии Ӯзбекистон дар ҷараёнанд. Барномаи футболи Осиё дар оғоз ба ин мавзӯъ рӯ меорад. дар бозии даври аввали мусобиқа мунтахаби Тоҷикистон бо тими Ҳиндустон вориди рақобат шуд. пеш аз шурӯи ин вохӯрӣ расми бошукӯҳи ифтитоҳии бозиҳо барпо гардид. Футбол бо фарҳанг ба ҳам омехтанд. санъаткорон ба табрики футболбозон ташриф оварданд. садои суруду мусиқӣ ба авҷи само бархост. беҳтарин сарояндагон бо садои ҷаззоб ба иди футбол салобату шукӯҳи дигаре зам карданд. мушакҳо ба ҳаво ҷастанд. самои шаҳри Ҳисор аз иди бузург хабар медод. дар варзишгоҳ беш аз 18 000 тамошобин истироҳати хубу фарахбахше дошт. дастгоҳи мунтахаби Тоҷикистону Ҳиндустон баъди ин дилхушиҳо ба майдони бозӣ омаданд. шояд футболбозони мо аз пешвози мутантани бозиҳои ҷоми Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ ва дабдабаву шукӯҳаш лаҳзаи худро ба хаёлу шодӣ пайвастанд, ки 20 дақиқаи аввали бозӣ дасту по хӯрда шуданду футболбоз буданашонро фаромӯш карданд. ин ҳолатро ҳарифи назарногир ба қавли мутахассисони футбол дастаи мунтахаби Ҳиндустон истифода бурда дар дақиқаи панҷум ҳисобро кушод. дарвозабони мо Муҳиддин Ҳасанов ин лаҳзаҳо ҳанӯз дар самои кайфияти сафту суруд аз маҳорати дарвозабониаш магар фаромӯш кард, ки ба иштибоҳ роҳ дод ва Анвар Алӣ ба сараш оби сард рехт ва тӯб ба дарвоза даромад. чунин ба назар расид, ки футболбозони мо бе ягон омодагӣ ба майдон омаданд ва ҳамдигарро намефаҳманд. даста парешон буд то он замоне, ки хаёлан дар сайёраи дигаре буданду аз осмон ба замин мефаромаданд. тӯби дуввум ҳам ин ҷо роҳи дарвозаи мутахабби мизбонро пайдо кард. Тандеш Ҷинган аз муҳофизатгарон беҳтар буд ва дар дақиқаи 13 голи дуввумро зад. ниҳоят дар дақиқаи 23 футболбозони тоҷик каме ба худ омада Шаҳром Самиевро бо дарвозабон рӯбарӯ бароварданд ва ҳисоб тағйир ёфт. эҳсони Панҷшанбе ва Шериддин Бобоев ба ӯ кӯмак карданд. натиҷаи 2-1 ба нафъи ҳиндуҳо дар нимаи дуюм футболбозони моро маҷбур кард, ки фишорро дар хатти ҳуҷум бештар кунанд ва ба ҳариф имконияти ба ҳуҷум рафтанро надиҳанд. зарба болои зарба, вале дақиқат тими моро аз голзанӣ маҳрум мекард. 13 зарба ва ҳамагӣ 1 гол ба самар омад. ҳиндуҳо аз 7 зарба 2 тояшро ба гол табдил доданд. Тоҷикистон 10 зарбаи кунҷӣ заду 69% тӯброниро дар ихтиёр дошт, аммо 3 холи гаронардишро аз даст дод. умеди мухлисон барбод рафт. ҳамагӣ истеъфои сармураббиро талаб мекарданд. бозии оянда бо дастаи мунтахаби Афғонистон метавонист обрӯи нуфузи мунтахаби моро дар сурати бохт боз ҳам коҳиш диҳад. дастаи мунтахаби Эрон дорандаи рохати бозиҳои ҷоми ҷаҳонии соли 2026 дар гурӯҳи Б бо дастаи мунтахаби Афғонистон рақобат кард. ҳарчанд дар ҳайати эрониҳо аксари бозигарони ҳайати асосӣ ширкат накарданд, онҳо муваффақ шуданд, ки ба дарвозаи мунтахаби Афғонистон 3 гол зананд. қуръакашӣ 3 дастаи аз нигоҳи забону фарҳанг муштаракро дар гурӯҳи Б ба ҳам оварда буд. дар ҳайати дастаи мунтахаби Афғонистон бозигароне ширкат карданд, ки маҳораташон сайқалёфта буду якдигарро хуб мефаҳмиданд. бозисозиашон арзандаи таъриф ҳам буд. ба Умед Мусавӣ дар дақиқаи 21 муваффақ гардид, ки партофти хуби Наим Раҳимиро ба гол анҷом диҳад. аммо ин голи задашуда баъди 5 дақиқа баъди як ҳуҷуми футболбозони Эрон баробар шуд. Умед Нурафкан ба Маҷид Алиёрӣ дар задани гол кӯмак кард ва дарвозабони афғонҳо Файсал Ҳамидӣ тӯбро аз дарвозааш берун овард. акнун ҳуҷумҳои эрониҳо хеле тезу тун гардид. дар дақиқаи 36 Маҷид Алиёрӣ барои Амирҳусейн Ҳусейнзода шароит муҳайё кард, ки голи дуввуми Эронро ба самар расонад. нимаи аввали вохӯрӣ бо ҳисоби 2-1 хотима ёфт. дар дақиқаи 64 боз як бори дигар Маҷид Алиёрӣ ба задани гол имкон ёфт ва натиҷаи бозиро ба 3-1 расонид. ин дафъа Амирҳусейн Ҳусейнзода ба ӯ кӯмак кард. ҳамдигарфаҳмӣ ин бозигарони мумтоз дар майдон хуб намоён буд. мунтахаби Эрон дар вохӯрӣ дар муқобили Афғонистон 20 зарба зад, ки 7 он ба чаҳорчӯби дарвоза рост омад. нишондоди Афғонистон 7-1 буд. эрониҳо
77% توپرانیро дар ихтиёр доштанд. 12 зарбаи кунҷӣ заданду афғонҳо ҳамагӣ 1 то. баъди ин ғалаба дастаи мунтахаби Эрон ба садри ҷадвали гурӯҳи Б баромад. дарди пой, миён, мушак ва ревматизм шуморо нороҳат мекунад. Ная Токс шуморо аз дарди мушак, устухон ва миён озод мекунад. Ная Токс дарди шуморо давост. дар гурӯҳи А мусобиқаи ҷоми Кафа ки дар Ӯзбекистон идома дорад, дар даври аввал мунтахаби соҳибони майдон Ӯзбекистон бо Умон ба масофи ҳам рафтанд. дар ҳайти дастаи мунтахаби Ӯзбекистон на ҳама легионерҳо ҳузур доштанд ва аз зиро мунтахаби Умон дар оғози бозӣ ба бартарӣ ноил шуда ҳисобро боз кард. Ба Носир Арраваҳӣ муяссар шуд ки ҳамагӣ дар дақиқаи 4 ба задани гол шарафёб гардад. бартарии футболбозони Умон ки соли 2023 дар ҷоми Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ соҳиби ҷойи сеюм шуда буданд, нисбат ба Ӯзбекистон бештар буд. онҳо ҳамеша ба дарвозаи дастаи мунтахаби Ӯзбекистон фишор меоварданд. дар нимаи дуввум дар дақиқаи 55 Ҳоҷимат Эркинов натиҷаро баробар кард. Ҳусейн Нурчаев ки дар нимаи дуввум ба бозӣ даромад, барои ӯ шароити хуби голзаниро фароҳам овард. дигар футболбозони Ӯзбекистону Умон натавонистанд ки ҳисобро тағйир диҳанд. дар рафти бозӣ 3 нафар аз футболбозони Умон ва 1 нафар аз Ӯзбекистон корти зард гирифтанд. дар ҳисоби зарбаҳо Умон нисбат ба Ӯзбекистон беҳтар буду 8 зарба зад. Ӯзбекистон 6 зарба, 4 зарбаи умониҳо ба чаҳорчӯби дарвоза рост омаду аз Ӯзбекистон 2 зарба. шумораи зарбаҳои кунҷӣ ҳам 2-2 баробар буд. аммо Ӯзбекистон дар тӯбнигоҳдорӣ афзалият дошт 63-37. бозии дуввуми гурӯҳи А миёни дастаҳои Қирғизистон ва Туркманистон низ бо ҳисоби баробарӣ 1-1 ҷамъбаст шуд. дар давоми 2 дақиқа дастаҳо тавонистанд ба дарвозаи якдигар яктӯбӣ заданд. акнун ба даври дуввуми бозиҳоро меорем. сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон Гела Шекиладзе баъди бохт дар бозии аввал аз Ҳиндустон бо натиҷаи 2-1 дар даври дуввум бо Афғонистон дар ҳайат 4 тағйирот ворид кард. дарвозабон Далер Азизов аз дастаи ҳосилот, Амирбек Ҷӯрабоев ва Табриз Исломов аз Истиқлол ва Далер Имомназаров аз Регни Тадаст ба майдон омаданд. ба даста ҳамроҳ шудани дарвозабони асосии мунтахаби Тоҷикистон Рустам Ятимов ва нимҳимоятгар Парвиз Умарбоев ба дилҳо рӯшанӣ меандохтанд. ҳарчанд ин бозигарон дар ҳайати мунтахаб нав нестанд, аммо дар бозии дастаи мунтахаб дигаргунӣ ворид карданд. Далер Азизов чанд ҳолати мушкилиро дар назди дарвозааш бартараф карду Далер Имомназаров бо партобҳои олияш дар хотири мухлисон нақш баст. маҳз партоби ӯро дар дақиқаи 24 нимаи аввал муҳофизатгари Афғонистон бо даст баргардонид ва довар зарбаи 11 метра таъин кард. онро эҳсони панҷшанбе бехато ба нишон расонид. ҳолатҳои голзанӣ дар ин вохӯрӣ ончунон зиёд буданд ки метавонистем бо натиҷаи бузург ба пирӯзӣ расем, аммо зарбаҳо дақиқ набуданду ҳамлагарон хато зарба мезаданд. дар нимаи дуввум баъди ба майдон омадани Парвиз Умарбоев фишори дастаи мунтахаби Тоҷикистон боз ҳам зиёд гардид. бозӣ ҳам маҷрои дигар касб кард. баъди тағйироти навбатӣ ва ба майдонворӣ шудани Шервонӣ Мабадшоев ӯ имкони олие пайдо кард ки ҳисобро афзояд. дақиқаи 93 бозӣ буд ва эҳсони панҷшанбе ба ӯ кӯмаки арзандае кард. ҳаҷи дифои дастаи мунтахаби Тоҷикистон имрӯз хеле моҳирона бозӣ карда ба афғонҳо имкони ками зарбазаниро вогузор кард. дар ин бозӣ мунтахаби мо ба соҳаи дарвозаи дастаи мунтахаби Афғонистон 15 зарба зад ва афзалияти бо тӯб буданашро ба 62% расонид. 10 зарбаи кунҷӣ дар муқобили 2 зарбаи кунҷии Афғонистон далел ба гуфтаҳои мост. Манучур Сафаров дар ин бозӣ бо корти зард муҷозот шуд. дар ин пай 4 нафар бозигарони тими Афғонистон низ огоҳӣ гирифтанд. аввалин ғалаба дар ҷоми Ассотсиатсияи Осиёи марказӣ ба даст омад. акнун бозии асосие ки сатҳи ҳақиқии дастаи мунтахаби Тоҷикистонро нишон медиҳад, пагоҳ дар вохӯрӣ бо дастаи мунтахаби Эрон аён хоҳад шуд. аввалан тамоми мардуми Тоҷикистонро ба ин ғалаба табрик мегӯям.
баъд аз бозие ки бо Ҳиндустон буд ки мо он бозиро бохтем. Фикр мекунам мо як бозии хуб бо Ҳиндустон нишон додем, аммо бахт омад накард ва имрӯз ҳамаи бачаҳо чӣ гуна ки ҳама диданд, мо хело хостем. Аввалан худамон тимамон хост ки ҳамин бозиро ғалаба кунем ва бозиро ба тамоми мардуми Тоҷикистон ғалабаро ба тамоми мардуми Тоҷикистон мебахшем. Ташаккури зиёд ба мухлисон ки омадан моро дастгирӣ карданд ва аз фурсати муносиб истифода бурда рӯзи 4 сентябр ки бо яке аз тими пурқувваттарини Осиё аст давлати Эрон бозӣ мекунем ва омада моро дастгирӣ кунанд ва мо дар кадом бозие ки набошад мо танҳо барои ғалаба ба майдон мебароем. дар бозии дигари гурӯҳи Б дастаи мунтахаби Эрон бо дастаи мунтахаби Ҳиндустон қувва санҷид. ниҳоят варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор бозигарони номдори дастаи мунтахаби Эронро мисли Маҳдии Торимӣ ва Алиризо Ҷаҳонбахш ба оғӯши худ гирифт. онҳо бозии дастаи мунтахаби кишварашонро боз ҳам зебою диданӣ карданд. ин бозигарон дар ҳоле ба майдон омаданд ки аз бозии байни дастаҳои мунтахаби Эрону Ҳиндустон 73 дақиқа паси сар шуда буд ва Эрон бо натиҷаи 1-0 дар сари пеш қарор дошт. дар нимаи аввал ҳиндустониҳо бехато бозӣ карда имкон надоданд ки эрониҳо ба задани гол муваффақ шаванд. танҳо дар дақиқаи 59 ба Амирҳусейн Ҳусейнзода иттифоқ афтод ки ҳисобро боз кунад. ин голи дуввуми Амирҳусейн дар силсилаи бозиҳои имсолии каф аст. ӯ дар даври гузашта ба дарвозаи мунтахаби Афғонистон ҳам гол зада буд. дар дақиқаи 89 фишори дурударози дастаи мунтахаби Эрон натиҷа овард ва Али Алипур дар ин вохӯрӣ ба задани гол имкон ёфт. Торимӣ ва Ҷаҳонбахш дар поёни вақти иловашуда ба қисми дуввум бо кӯмаки ҳамдигар шумораи голҳои мунтахаби Эронро ба 3-0 расониданд. дар ин бозӣ мо шоҳиди 16 зарбаи футболбозони Эрон ба сӯи дарвоза шудем. нишондиҳандаи ҳиндуҳо ҳамагӣ ба 2 зарба баробар шуд. дар ихтиёр нигоҳ доштани тӯб 73% дар муқобили 27% буду шумораи зарбаҳои кунҷӣ 10-2-ро дар бар гирифт. имкон доштанд ки тӯбро гирифта гол зананд пас аз паси Ҷаҳонбахш яке. ба ҳамин тартиб баъди даври дуюм ҷадвали гурӯҳи Б чунин шак гирифт ки пешкашиҳо мегардонем. дар гурӯҳи А бозиҳо баъди натиҷаи 1-1 дастаҳои мунтахаб тавонистанд аз ғалаба ва бохташон дарак диҳанд. мизбони бозиҳо дастаи мунтахаби Ӯзбекистон бозиашро бо дастаи мунтахаби Туркманистон доир кард. қаҳрамони ин бозӣ ҳамлагари дастаи пахтакори шаҳри Тошканд ба мунтахаби Ӯзбекистон Игор Сергеев гардид. ӯ аз соли 2013 ба ҳайати мунтахаби ин кишвар ҷалб шуда ба дарвозаи ҳарифон аз 72 бозӣ 19 гол задааст. ин дафъа Игор дар баробари дастаи мунтахаби Туркманистон дар дақиқаи 37 аз партоби Рустамбек Ҷиянов ҳисобро кушод. дастаи мунтахаби Туркманистон ҳам аз нигоҳи ҳунарнамоӣ аз Ӯзбекистон кам набуд. аммо дар дақиқаи охири бозӣ гурӯҳи доварҳои тоҷикистонӣ бо роҳбарии Абдул Давлатов аз ҷониби муҳофизатгари Туркманистон дар майдони назди дарвоза бо дастбозӣ карданро дида ва зарбаи пеналти таъин шуд. онро Игор Сергеев ба нишон расонид. дар дақиқаи 59 нимаи дуввум капитани дастаи мунтахаби Ӯзбекистон Фарух Сайфиев дар муқобили дарвозабони мунтахаби Туркманистон Расул Чориев қоидаро вайрон карда ба сараш бо пой зарба зад ва довари вохӯрӣ Давлатов бе ягон бозбинӣ аз видеодовар ӯро аз майдон ронд. дарвозабон ҳам бозиро идома дода натавонист ва ӯро иваз карданд. футболбозони Ӯзбекистон 10 нафара то охир бозиданд ва дар дақиқаи 84 ба дарвозаи онҳо ҳам зарбаи 11 метра таъин шуд ки онро Алтимурод Анадурдиев ба самар расонид. ин вохӯрӣ бо натиҷаи 2-1 ба сӯи дастаи мунтахаби Ӯзбекистон анҷом ёфт. дар вохӯрии дуввуми гурӯҳи А мунтахаби Умон беҳтар будани худро нисбат ба мунтахаби Қирғизистон нишон дод ва бо ҳамон натиҷаи 2-1 зафар ёфт. агар вохӯрии даври якум дар ин гурӯҳ дар ду вохӯрӣ бо натиҷаи якшеда анҷом ёфта бошад, пас вохӯриҳои даври дуввум ҳам ҳамон гуна якранг буданд.
дар аввал футболбозони қирғиз тавассути Темирлан Озубаев дар дақиқаи 24 ҳисобро боз карданд. то лаҳзаҳои охир умед буд ки Қирғизистон ба комёбӣ муваффақ мешавад, аммо дастаи мунтахаби Умон дар дақиқаи 91 тавассути Исом Аз-Субҳӣ ҳисобро баробар карду ҳамин бозингар дар дақиқаи 5-уми вақти иловашуда тоби дуввумро ворид дарвозаи дастаи мунтахаби Қирғизистон гардонид ва онҳо ба ғалаба ноил шуданд. Умон аз оғози бозӣ дар ҳуҷум буд. дар рафти бозӣ онҳо ба сӯи дарвозаи Қирғизистон 15 зарба заданд ки 2 маротиба аз зарбаҳои қирғизҳо бештар буд. 7 зарбаашон ба чаҳорчӯби дарвоза рост омад ва дар ин нишондод 4 зарбаи футболбозони қирғиз ҳам дақиқ буд. Бартарӣ дар ихтиёр доштани топ 61-39-ро бо пештозии умониҳо нишон дод. онҳо ҳамчунин дар зарбаҳои кунҷӣ 7-4 пешсаф буданд. аксуни бозии охири ин гурӯҳ нои дастаи Ӯзбекистон ва Умон соҳиби ҷои аввалро муайян хоҳад кард. бозиҳои даври сеюм рӯзи 5 август гузаронида мешаванд. ба ҳамин тартиб дар гурӯҳи А алҳол ҷадвали мусобиқа чунин шакл гирифтааст. имрӯз дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе бозиҳои интихобии ҷоми Осиёи ба футбол байни дастаҳои мунтахаби то 23 сола ва ё худ олимпӣ шурӯъ гардиданд ва то 9 сентябр идома меёбанд. баробари анҷом ёфтани барномаи мо дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо мунтахаби Непал вориди сабқат мешаванд. ёдовар мешавем ки дастаи мунтахаби олимпии Тоҷикистон таҳти роҳбарии мутахассиси гурҷӣ Леван Ҳомедӣ ки дар марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2026 иштирок мекунад. дирӯз дар нишасти хабарӣ мураббиёни дастаҳо дар бораи омодагӣ ба ин мусобиқаи бонуфуз ба хабарнигорон маълумот доданд. дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон футболбозони номдори кишвар ба мисли Меҳрубон Каримов аз Локомотиви Гурҷистон, Раҳматчо Раҳматзода Псим Йогикартаи Индонезия, Содиқҷон Қурбонов Истиқлол, Амадони Камолов Гулгӯҳари Эрон, Ансор Ҳабибов Арсенали Россия, Алиҷони Боризод Самгуралии Гурҷистон, Фатҳулло Олимзода Арсенали Беларус, Муродалӣ Ақназаров Самтредаи Гурҷистон, Азизбек Ҳаитов Равшан, Абдуфаттоҳ Худойдозода аз Себуи Филиппин ҳузур доранд. акнун дӯстони гиромӣ ба навигариҳои дигари футбол назар мекунем. Парвиз Умарбоев пеш аз он ки ба дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳамроҳ шавад дар даври ҳафтуми лигаи аввали Булғористон дар ҳайати дастаи Локомотив Пловдив ба задани гол шарафёб шуд. ӯ дар дақиқаи 4 вохӯрӣ бо дастаи Спартак Варна дар сафар ҳисобро боз кард. ҳарчанд соҳибони майдон дар дақиқаи 77 ҳисобро баробар карданд, аммо дастаи Парвиз Умарбоев дар дақиқаи 83 тавассути голи Мартин Русков аз нав ба сафи пеш баромад ва бо натиҷаи 2-1 ғалабаи навбатиашро ба даст овард. баъди ин пирӯзӣ Локомотив Пловдив ба зинаи сеюми ҷадвали мусобиқа роҳ ёфт ва аз 7 бозӣ 4 ғалаба ва 3 мусовӣ дорад. дар даври навбатӣ ки 13 сентябр баргузор мегардад, Парвиз Умарбоев бо Локомотив дар майдонаш бо Лудогорец пой месанҷад. Рустам Ятимов ҳам пеш аз ба Тоҷикистон омаданаш бо дастаи Ростов дар майдонаш бо Аҳмади Грозный қувва санҷид. бозӣ бо натиҷаи баробарӣ 1-1 ҷамъбаст шуд. меҳмонон дар дақиқаи иловагии қисми аввали бозӣ бо голи задаи Георгий Мелкадзе ба сафи пеш баромаданд. дар нимаи дуввум ва Виктор Мельёхин муваффақ шуд ки ҳисобро баробар кунад. ин вохӯрӣ бо бартарии Ростов гузашта бошад ҳам аз 11 зарбаи бозигарои ин даста танҳо 1 тоаш ба дарвоза ворид шуд. Рустам Ятимов 2 сейв анҷом дода дар 8 ҳолати дигар зарбаҳои ҳарифро баргардонид ва дарвозаашро аз гол эми нигоҳ дошт ва 90 дақиқа дар майдон буд. дастаи Ростов бо 5 имтиёз ҳамоно дар зинаи 14 мавқеъ дорад. дӯстони гиромӣ, тавре гуфтем, имрӯз дастаи мунтахаби ҷавонони 23 солаи Тоҷикистон ба бозиҳои интихобии ҷоми Осиё шурӯъ кард ва бо дастаи мунтахаби Непал вориди рақобат мешавад. бозиҳои интихобии ҷоми Осиё дар 11 гурӯҳ миёни 44 дастаи ин қитъа гузаронида мешавад ва 11 ғолиби гурӯҳҳо ва 4 дастаи беҳтарини ҷои дуввум ба бозиҳои ниҳоӣ ки дар Арабистони Саудӣ соли 2026 гузаронида мешавад роҳхат хоҳанд гирифт. дар ҳамин ҷо барномаи навбатии футболи Осиёро ба поён мерасонем. боқӣ сеҳатманду пирӯз бошед. хайр то боздид.